Салом алейкум, алейкум салом, бародаро. Хубе, тинҷе? Овоз ҳаст, ҳама ҳастанд? Ку ягон кас нависа, овоз ҳаст? Проверка связь. Приём, приём, ҳеч кас ҳаст? Ҳа, лайк ҳамондан, мақсад ки овоз ҳаст. Салом, бародари азиз. Салом алейкум, салом, бачаҳо. Ана хеле дар раҳ омадем, дар нуқтае ки 3G ҳаст, дар ҳамонҷа расидем. Гуфтем, бо шумо як салом алейк кунем ва як қиссаи нақл кунем. Бишине дар ғарибӣ, наге ки ғарибӣ азобай. Бачаҳо, ина ай деҳаи Лайрони боло то байни деҳаи Лайрони поён, Арғанкул, қариб мондастем. Раҳ нест, муддати 1,5 моҳ қариб ки раҳ надорем. Раҳ раҳи пиёдагардай, мошин намегарда. Бо ба ғайри ин, аз деҳаи мо боло 70-80 километр дигар деҳаай, мардум зиндагӣ мекунанд. Ай боло беморхона нест. Танҳо беморхона не, ягон чиз дигар нест. Як идораи ҷамоати пусидагиранги дигарай. Хайр, ҳамин хел зиндагиам рафтеист аст. Раҳ руфтагиам то ҷамоат диёти Сангвор, то Миёнадира, ҳар ҷои тараф руфтагӣ нестанд. Раҳ ҳамин хел мондагиай. Даводав дорем, чапро занг задаистем, касе ба дод намераса ки раҳмона бурва. Ҳама, ҳатто мардуми деҳот пул ҷамъ карданд барои ҳаққи саракаву ҳаққи булдозер додан. Ҳамин хелам булдозер хубай, якам ҷимбонданшон дар кор. Касе ки агар ягон тағапаға дора, я занг бизана, бига: «Кия, бача, хоби, бидори? Мардум ҳамҷа зиндаанд, мурдаанд, чӣ хеланд?» Пиёда дидесте ки 15 километра 2 соат, 3 соат раҳ пиёда мерай, меоӣ. Инам дар соли 2019, дар соли рушди сайёҳӣ ва деҳот. Имсол соли рушди сайёҳӣ ва деҳотай, ки мумкин ки дар тарафҳои мо пешравиҳо зиёд шаванд, зиёдтар шаванд ё ки сар шаванд пешравиҳо. Ай хел бигем, ақаллан ҳамин раҳ набурванд, бисёр хуб мешавад. Ин раҳ на танҳо зимистон, балки тобистон, баҳор, тирамоҳ, ҳамин вақтам меоя, маҳкам мешава. Як рӯз, 2 рӯз, 5 рӯз, 10 рӯз ҳамин хел маҳкам мемонад. Деҳуи ноҳияи Сангвор, ба фикрам, кисаҳошон холиянд ё ки пир нашидан. Оли чӣ гапай? Ягон сандуқи хайрия бикушоем барои ба номи деву. Хай, бародаро, ҳеҷ гап надора. Мо ку мерем, меоем, ки вой бар ҳоли касе ки якам солхӯрдатарай ё ки якам беморай, ё ки ягон камбудӣ дора, поёнтар ягон бемор мешавад. Барои мисол, як кампири ҳамсоямон, кампири хешои ҳамсоямон бояд дирӯз аз шаҳр меомад, наомад, барое ки раҳ маҳкамай. Барои ҳам наомад, ки раҳ кушода шавад. Биём, чӣ хел меояд, дар асп сур шава. Хай, бародаро, дар пеш тарма дорем. Тармаро насиб боша, нишон метиҳем. Ҳозир рафтаистем, бародаро, сабқати бизкашӣ.